салом дӯстдорони футбол, бо дастгирии шумо дар канали нов мо кори худро бо дили гарм идома медиҳем ва кӯшиш мекунем ки видеои хуб барорем. Аз шумо ҳамчунин хоҳиш мекунем ки барои пеш рафтани канал лайк монед ва обуна шуданро низ фаромӯш накунед. Имрӯз ҳам хабарҳои охирини як шабонарӯзи ояндаро аз сомонаи маҷаллаҳои машҳур ҷамъоварӣ кардем. Роналдо надониста барои машҳуртар шудани бренди Кока-Кола кӯмак мекунад. Элдор Шомуродов ба дастаи Ювентус лозим аст ва барои ба даст овардани футболбози узбек расман ба дастаи Ҷеноа дархост равон карданд. Дар Лигаи Чемпионҳо қоидаи махсус моли таърих шуд. Дастаи Персеполиси Эрон намехоҳад бо Истиқлол дар Тоҷикистон бозӣ кунад. Акнун дар бораи ин хабарҳо пурратар гап мезанем. Дар ягон ҷо баъз дошинед, мо бошад сар мекунем. Ювентус ҳоло ҳам ба ҳамлагари тими мунтахаби Узбекистон Элдор Шомуродов ҳавасманд мебошад. Футболбози ҳамсоякишвари мо як сол пеш ба таври ҳангома ба Серия А гузашт. Дар дастаи Ҷеноа Элдор як мавсими пурра бозӣ карда ба задани 8 голҳои муҳим муваффақ гардид. Кӯмаки ӯ буд ки ин даста аз хориҷ гардидан ба Серия Б наҷот ёфт. Ювентус ба истеъдоди бозингари узбек бовар дорад ва барои харидорӣ кардани ӯ расман ба дастаи Ҷеноа дархост равон кардааст. Дар ин бора инсайдери машҳури италиягӣ Никола Скира дар саҳифаи твиттери худ хабар дод. Дар миёни футболбозони тоҷик ҳам истеъдодое ҳастанд ки метавонанд ба хориҷа раванд, аммо пеши роҳи онҳо баста шудааст. махсусан бозингарони ҷавон дар беруни Тоҷикистон харидор пайдо карданд. Дар федератсия нигарон ҳастанд ки бозингарони мазкур дар берун шароити хуби зиндагӣ ва ҳаёти ҳақиқиро дида ба ҳайати тими мунтахаб дигар барнамегарданд. баъзеҳо мегӯянд ки Фарҳод Восеев барои ҳамин намехост аз Россия ба Тоҷикистон омада дар бозиҳои тими миллӣ иштирок кунад. Федератсияи футбол нигарон аст ки футболбозони ҷавони насли нав ҳам аз кӯмак кардан ба футболи Тоҷикистон саркашӣ менамоянд. УЕФА қоидаи бартарӣ доштани гол дар бозии сафариро дар ҳамаи мусобиқаҳои худ бекор кард. Аз ин пас дар Лигаи Чемпионҳо ва дигар мусобиқаҳо УЕФА голи дар майдони рақиб задашуда бартарӣ надорад. Масалан, Барселона агар дар Камп-Ноу бо ҳисоби 4-1 ғалаба намояду Ливерпул дар майдони худаш 3 гол занад, наметавонад ба марҳилаи баъдӣ роҳ ёбад. Акнун ҳисоб баробар дониста шуда ду тайми иловагӣ таъин карда мешавад ва агар ғолиб муайян нагардад, серия зарбаҳои 11 метра инро аниқ мекунад. Қоидаи бартарӣ гол дар майдони рақиб моли таърих шуд. Агар ин қоида аз аввал намебуд, Ювентус ва Барселона чанд дафъа ба марҳилаи баъдии плей-офф роҳ меёфтанд. шояд дар Лигаи Чемпионҳо ғолибам мегардиданд. Барселона аз соли 2015 ба ин ҷоми гӯшлаққа мубориза мебарад. Ювентус ҳам онро орзу дорад ва чанд бор дар финал мағлуб шудааст. Барои амалӣ кардани орзуи худ Ювентус Роналдоро харид, аммо бозам ноумед гардид. махсусан барои ман ин махсусияти Лигаи Чемпионҳо маъқул буд. Бо ин қоида ҳардуи бозӣ хеле ҷолиб мегузарад. дастҳо кӯшиш мекунанд ки ҳарчи бештар дар майдони рақиб гол зананд. Сергол шудани бозиҳои плей-оффи Лигаи Чемпионҳоро ҳамин қоида таъмин мекард. Акнун дастаи нисбатан камбоу вақте ки бозии дуюмро дар майдонаш баргузор мекунад, барои дар серияи пеналти бахти худро санҷидан вақтро кашол дода автобус мемонад. мебинем кани дар мавсими нав қоидаи ивазгардида ба мусобиқаи беҳтарини ҷаҳони миёни чӣ гуна таъсир мерасонад? шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. котиби матбуотии Персеполис ба АФК муроҷиат карда дархост намудааст ки вазъияти беҳдошти Тоҷикистон санҷида шавад. Эрониҳо иддао доранд ки коронавирус дар кишвари ҳамзабони онҳо дар ҳоли авҷ аст. дастаи Персеполиси Эрон метарсад ки дар бозӣ бо Истиқлол ба Тоҷикистон омада ба вируси COVID-19 сироят мешаванд. ба андешаи ман дастаи Персеполи намехоҳад дар сафар бозӣ кунанд ва нигарон ҳастанд ки Истиқлол бо дастгирии мухлисони зиёд онҳоро мағлуб мекунад. барои ҳамин баҳона карда истоданд ки бозии даври аввали плей-офф ба ягон ҷои дигар кӯчонида шавад. дар ҳақиқат коронавирус расман дар Тоҷикистон бори дигар ба қайд гирифта шудааст, аммо ҳоло ин вабо дар ҳамаи дунё ҳаст. дар ин ҳолат ин бозиро дар куҷо баргузор намоянд? зато дар Тоҷикистон коронавирусро ҳеҷ кас писанд намекунад. медонед барои чӣ? баръакс ҳама якҷоя мешавад, масалан дар машировкаҳо. дар ин ҳолат коронавирус оҷиз мемонад ва аз Тоҷикистон фирор мекунад. маълум гардид ки аслан Криштиану Роналдо дар нишасти матбуотӣ барои чӣ аз рӯи миз ду дона Кока-Коларо гирифт. мисле ки дар тӯйҳои тоҷикӣ аз шоҳиди домод ягон чиро хоҳиш мекунанд, Роналдо ҳам бо хоҳиши касе ду шишаи оби газнокро гирифта додааст. ин одами шух аз Эфиопия мебошад ва бо ин амалаш ба Кока-Кола рекламаи хуб кард.
Криштиану Роналдо бошад ба ҳама маслиҳат медиҳад ки ба хотири саломатии худ аз нӯшидани обҳои газдор худдорӣ варзанд. Танҳо оби табиӣ ва тоза бо дигар хел парҳезо Роналдо дар 35-солагиаш ҳам дар сатҳи баланд бозӣ мекунад. Рӯзи гузашта ӯ аз рӯи голҳои задааш дар ҳайати тими мунтахаб ба футболбози эронӣ Али Доӣ наздик шуд ва акнун метавонад голи 110-уми худро зада соҳиби рекорди ҷаҳонӣ шавад. Шоҳи футбол Роналдоро табрик кард ва гуфт ки ба ӯ мухлисӣ мекунад. Чанд вақт пеш Пеле ба шумори голҳои Роналдо шубҳа карда буд. Ба имтиҳон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.